ассалому алайкум тамошобинони азизу муҳтарам. ба хотири момаҷони ман як та як талайка бигзорен қурби асъори миллии имрӯз 5 май. дӯстони азизу меҳрубони ман 100 евро дар Россия 7025 рубл ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москва 6612 рубл. дӯстони азизи меҳрубони ман 100 евро дар Куляб 1327 сомонӣ нӯшаки ҷонат шава ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Бохтар, Кулоб, Данғара, Ҳисор 1249 сомонӣ. як дона 5000 рубла дар Ёвон 945 сомонӣ нӯшаки ҷонат шава ва як дона 2000 рубла дар Хиди Ҷиргатол 378 сомонӣ. лайкора зер кинен то ки дигаро бинанд. 1000 рубле дар Имон Интернешн 188 сомону 91 дирам танҳо дар канали Бахтиёр Тиҷи. Тавҳид банк 161 сомону 50 дирам. Алиф банк 160 сомону 50 дирам. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. бонки Эсхата 160 сомонӣ. лайк обуна шавен то ки дигаро бинанд. Амонатбанк 161 сомону 50 дирҳам танҳо барои шумо. апаҷонакои ман Орион Бонкда 160 сомону 50 дирҳам. лайкора зер кинен ки мара илҳомум биёя. Душанбе Сити 160 сомону 50 дирҳам нарайда. Спитамин Банк 1000 рубле 160 сомону 50 дирҳам. лайкора бизанен ки момам оталака исай. Бонки Ҳумо 1000 рубле 160 сомону 50 дирҳам. ва бонки охирони мо Коммерсбанк 160 сомону 50 дирҳам. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. зиндаву саломат бошед.